Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахтеҷи. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон маҳсулот, ягон техника, ягон фирма, чӣ намуд реклама ки бошад, марҳамат сурат ва маълумотшад дар имои WhatsApp моро кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имрӯза навор аст Opel Sedan, Opel Hatchback, Opel Astra ва хоб ҳастай дигар намуд Daewoo Leganze, Toyota Corolla ва дигар мошинои ҳастанд ки мошинои Porter яки бо нархҳои арзон. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар видеои оянда ҷудо карда баҳри шумо пешкаш мекунем. Хоб курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 173 сомонӣ. Навор асар мекунем, марҳамат, рафтем. Якам мошини фурӯшии имрӯза аст бардорам Opel Astra F ки дар кузови Sedan састанои зур соли 46-1996 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Моторш 1.6 литри простой, коробка механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин. мошини ду татари пеш электропакет, кондитсионер ҳам дорад, бадор фақат кондитсионер ҷоиш вайрон аст, амуша сӯз кардан рехе 100% мега соёш кадон симакшай чай неста. Салонш ҳам тоза, 4 диска, радной краска, танировкаш айни ҳол мегад буд шудагай, мошин мега дига ягон ҷош камбуди надорад. Салон тоза, радной краска, диска, балонаш ҳолати корӣ. Мошинчара ҳамин кондитсионерша соз мекунӣ, фақат мегири газ метиҳӣ. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб ва фурӯхта мешавад бо нархи 35 таш мега ки бо конкрета одамони харидорда арзона мешавад. 35000 сомонӣ ки нархи арзон бо ҳамирам муомила дорад. Якум рақамошон аст 918 пайстени кор мекунад ва дуюм рақамошон инаша Вавилон, инашам имо пайваст дорад. Неки дӯстон аз ҳама хоҳиш дар ҳамин рақамошон промои занг занед ва қачон суҳбат кунед ки рафта мошина бинед бо хубтар мешавад, баъд ягон сум муомила кунед. Мошинча мега 100% дар шаҳри Кӯлоб 35 та муомила дорад, марҳамат, албатта тамос гиред. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Opel Hatchback аст бадрон светои сафед састани вагон. соли 46-1997 аст ки бензин газ ҳарташ кор мекунад. мотор простой 1.6 литра, коробка механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин. 97 сол тоза бардрон. 1 сола ҳуҷҷат дорад. Танировкаш то моҳи феврала мега соҳибош. 4 та балон пачка, хадавои кадагӣ, салон тоза бардрон, аккумулятор пачка, 4 дискаҳои рамашка ва 4 та балонаи ҳолати корида. мошин мега 100% электропакетам дорад. ягон камбудиш неста мегад сайсани мошин бадрон беҳтарина омада аз пеш бинед. радной краска хам як дона сурат дошта, дигар суратча чӣ накарда хай кадом то хоҳен гирифтара мекунад ки мошин гарантия мекунад ки 100% мега камбуди надорад. мошин бадрон инашам дар шаҳри Кӯлоб айни ҳол нархша мега 43 та бо арзонтара мешавад. 43000 сомонӣ аст муомила ва савдош дар назди капоти мошин. якум рақамо аст Вавилон кор мекунад 988 ва дуюм рақамошон инаша Вавилон кор мекунад ва имо WhatsApp ҳардашта пайваст дорад. хоҳед дар WhatsApp хоҳед промои занг бизанед, марҳамат, муомила дорад. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшӣ аст бадрон Opel Astra J аст ки бо нархи арзон чӣ хеле ки фақат дар комментария хоҳиш мекунед ба мо пешкашид. соли 46-1999 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. моторш 1.6 литра, коробка механика, сайстани мошин мегӯяд нахадвай. ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд то моҳи декабр срок дорад. 4 та балон мегӯяд 80% гарантикати, 4 дискаҳои рамашка, салон тоза, радной краска, мошин мегӯяд 100%. срочна мегӯяд пул дар кор шуда, мошина фурӯш намондиам. мошинча айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Восе ва фурӯхта мешавад бо нархи 33000 сомонӣ ки нархи арзон бо ҳамирам ягон сум дига муомила мекунад. срочна мегӯяд пул дар кор шуда, барои хотир мошина фурӯш намондиам. ин ҳамин рақамошон аст, рақамои Россия пайстани кор мекунад ва дар рақамошонам ҳам имо ҳам WhatsApp пайваст дорад. барои одамони харидори наличӣ мегӯяд соҳибшон бо ягон сум муомила мекунад, яъне ки аз номи канали мо занг занед бо ягон сум муомила дорад. дӯстони азиз, мошин дар восита срочна мегӯяд пул дар кор, ай даст натиҳед, мошин арзон ай.
ва чӣ намуд реклама ки дошта бошед хонаҳаи заминаи мошинаи квартира ягон асбоба ягон аппаратаи мо рекламада мегузорем марамадро кунем ва хоҳиши асосии мо ҳамин аст ки лайкото нагузорем ва силкаи навора дар WhatsApp имо подписаш кунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аз Бадра мошини гурзавои Hyundai Porter як светои сафед. соли барои 2001 солае ки сӯишфурӯш дизелай моторуш 1.9 литра коробка механика ҳолати мошин бадрон беҳтарин аст. мошин як сола ҳуҷҷат дорад 4 та баллон 80%, яъне ки ҳамун 6 та баллон чанд та обши ҳамаш 80% мегасоиб, чун электропакет дорад, магнитофон, салоншам тоза бо ина хеле кузуфтан борта дора, метонем бортша гирен ёки муниша, ҳам обши ҳамаш комплект аст. ҳам суръатҳои бортшкати ҳаст, ҳам суръатҳои бевайшам, яъне ки ду намуд суръат версия. мошинча 100% мегирӣ, фақат бора кора сар мекунӣ. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Вахш, яъне шаҳри Бохта ноҳияи Вахш фурӯхта мешавад бо нархи 55,000 сомонӣ, бо арзонтар ва алиша мешавад. ба ягон опелои зефира алиш мекунем мегӯяд, ёки ягон дигар намуд мошинои соз боша мегӯяд алиш мекунем, яъне ки ба мошинои майда алиш мешавад. вариантҳои худтона пешниҳод кунед. буданд ки дар комментария ки чанд одамо мошини майдара ба Портер алиш карданӣ буданд. ина ҳамун варианти гуфтагитон ина омад бародарон, ина айдаст натиен. рақамошон тисела пастияни кор мекунанд ва дар рақамошонам WhatsApp-ам пайваст доранд. марам балабои намуд мошинои майда алиш мекунанд, вариантҳои худтона фақат шумо пешкаш кунед. кадом агар сумкате мегирад 55 тай бо муомилаи хубам дорад. марамат дигар маълумотҳои пурра ва айниқи тариқи телефон худатон гиред. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Daewoo Leganzi аст ба дрон светои сафед, соли барои 1997 ҳастае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объём мотор 1.8 литра, коробка механика, сайстани мошин мегӯяд нахаду беҳтарин. мошин мегӯяд то моҳи октябра ҳуҷҷат дорад, мошин нав мотор кардагӣ, моторуш нав. хоб баллонош мегӯяд 90% ҳастае, салон тозаҳай, электропакет, светои радной, 4 диска, мошинча ба дрон яъне беҳтарин аст. мошин мегӯяд вариантҳои алишам дорад, хай вариантҳои худтона пешкаш кунед. ва кадоме ки агар сумкате мегӯяд дар назди капоти мошин 14,000 сомонӣ боз муомила дорад. ин мошин ба дрон дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, яъне ки райони Кӯйбаш мешавад, Абдураҳмони Ҷомида айни ҳол қарор дорад. ин ҳамин рақамҳо ҳастанд, рақамҳои Россия кор мекунанд ва дар рақамҳошонам ҳам имо, ҳам WhatsApp пайваст дорад. агар промои доред дар рақамҳошон занг натонед, дар ёки имо WhatsAppшон наистем. ҳуҷҷат баллон ҳамаш 100%, 14,000 сомонӣ муомила дорад. ягон вариантҳои хуб дошта бошед алишам мешавад, вариантҳои худтона яъне пешкаш кунед. дӯстони азиз, шумо дам агар ҳамин хеле мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон маҳсулот, ягон аппарат, ягон техника, ягон фирма, ягон камаз, чӣ намуд реклама ки дошта бошед маромад пешкаш кунед, мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатии мо аз Бадрон ай Федератсияи Россия ҳастае ки Mitsubishi Karizma, ҳамин хеле ном доштае, Mitsubishi Karizma. хоб соли барои 2003 солае ки сӯишвараш бензини холияе, объём мотораш 1.616, коробкаш механика, сайстани мошин нахаду беҳтарин, мошинча мегӯяд 100% аст. мошина мегӯяд ай учёт синемат када метием, салоншам тозаҳай, электропакет, кондитсионер, баллонаш средни, ходовой истодааст, моторуш навае. мошин ба дрон дар метро сход ниская, ҳамин хеле наистия. агар кади мо хато хонда бошем, хай бо занг зада мепурсем. дар навадро Москва метро сход ниская, ҳамин хеле наистия. нархша мегӯяд 180,000 рублай, бо кадоме ки мегирад арзонтар мешавад. тоқа сум мега бардорон, яъне ки алиш намеша, просто мегӯяд ая бардар тоҷики хумона Тоҷикистон мерам, мега просто сум дар кора мегӯяд мефурӯшем. ин ҳамин рақамошон аст, рақамҳои Россия пастияни кор мекунад ва дар рақамошонам WhatsApp пайваст дорад. мошин чӣ хеле дар метро сход ниская. агар ягончо нафаҳмида бошед, як бор ҳамин рақамҳода занг занед, шумо да фаҳмода метавонед, ёки дар WhatsAppшон нависед. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои мо лайкото нагузоред, фаромӯш накунед ва силкаи навора дар WhatsApp имо подписаш кунед. чӣ намуд реклама ки дошта бошед рой кунед, мо дар фурӯш мегузорем. далши навора тамошо кунем бо мошинои ВАЗ 2107 ва Toyota Corolla бо нархҳои арзонам ҳастае.
мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшӣ аст бародарон, Toyota Corolla 1 аст, ки инам хеле светои радной соли 2006 2003 соле ки сӯйфориш бензини холия матрош 1.8 литр коробка механика ҳолати мошин мега беҳтарин. Мошин бародарон Toyota Corolla 1 Европа мега сӯйбуш. Салонш тоза ҳака мошин мега ягон камбудӣ надорад, просто сомнаракаи мошина фурӯш намудиян. Ха агар камбудӣ ҳам дошта боша надошта боша, ин наша бо аниқада через телефон мегирем. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбеи пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 51 000 сомонӣ, ки бо кам одамони харидор да арзонтара мешавад. 4 та балон 90%, 4 диска, салон тоза, кондитсионер ҳама чӣ дорад. ин ҳамин рақамҳо аст, рақамҳо 918 кор мекунад, метавонем ки аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотҳои пурраша гирем. ва кадом намуд маркаи мошине ки ба шумо ки дар кор ки бошад, дар комментария пурра карда нависед, мо дар видеои оянда ҷудо карда аз харидоро баҳри шумо пешкаш мекунем. фақат ҳамин лайкҳоро хоҳиш мекунем аз ёд набаронем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2107 аст бародарон, ки бо нархҳои арзон мошинаи советски молодежни чихеле ки дар комментария бисёр хоҳиш мекунем. соли 2006 2005 соле ки бензин аст, ҳардуш кор мекунад. мотор 1.8 литр коробка механика системи мошин мегад находвай. мошин 4 диска, салон тоза, радной краска, мошин мегад 100% омада бинен. ҳолати мошин мегад хубай. мошин айни ҳол дар шаҳри Ваҳдат фурӯхта мешавад бо нархи 7000 сомонӣ, ки бо кадоме ки мегирад арзон ва муомилаи хубам дорад. нашод ҳуҷҷат, документ, яъне ки ва хадавои ин чизо ягон маълумотоша гуфтагӣ нест, барои ҳамин худатон мегирем. ин ҳамин рақамҳо аст, рақамҳо мегафон позитсияни кор мекунад ва мошин 7000 сомонӣ дар шаҳри Ваҳдат марҳамат тамос гирем. дӯстони азиз, шумо дам агар ҳамин хел мошино бошад, метавонед ки шумо рӯй кунед сураташа дар WhatsApp имода ё ки хона чизе ки набошад, мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза ҳамин мошини фурӯшӣ буд. То видеои оянда, худо нигаҳбонтон.